саломи саршор аз меҳру муҳаббати моро бипазиред бинандаи азизи радиои озодӣ, ҳамаи онҳое ки ин лаҳзаҳо ба мо пайвастанд ва моро тамошо доранд. Соат ба вақти Прага 6 дақиқа аст ва бо вақти душанбе 6 дақиқа ва ман чун ҳамеша дар ҳамин вақт барои шумо сархати хабарҳои муҳимтарини тоҷикистону ҷаҳонро мерасонам ба саҳматон ва умедворам ки албатта дар чанд дақиқа моро танҳо намегузоред ва ҳамроҳ бо шумо мебинем ки кадом мавзӯъҳо ва ё ки кадом масъалаҳо ҳоло мардуми тоҷикистон ва ё дигар мардуми кишварҳоро ба ташвиш овардааст. уфти бо шиддати сомонӣ дар як шабонарӯзи ахир қурби доллар аз 9 сомону 17 дирам ба 9 сомониву 43 дирам боло шуд. қиматшавие ки дар гузашта собиқа надошт. ҳоло сарофиҳо бар ивази 100 доллар 943 сомонӣ медиҳанд, ҳолон ки дирӯз 917 сомонӣ медоданд. бар зами ин худи доллар камчин шудааст. ин вазъият боиси нигаронии мардум дар тоҷикистон шудааст ва сару садои зиёдеро ба вуҷуд овард. таъсири ин раванд ба иқтисоди кишвар ва зиндагии мардуми оддӣ чӣ хоҳад буд? Дар ин бора мо барои шумо ҳам гузориш пешниҳод мекунем ва ҳам суҳбати муфассал бехабар намонед, чун фикр мекунам мавзӯи доллар барои ҳар як муҳоҷири тоҷик ки дар берун аз кишвар кор мекунад муҳим аст. шикоят аз намӣ. сокинони ноҳияи Фархор мегӯянд бинобар оби тоза нашудаи ягона заҳбур дар ин минтақа манзилҳои онҳо намнок ва фарзандонашон доим беморанд. ба гуфтаи мусоҳибони радиои озодӣ ин мушкил чанд сол аз домангирии онҳост ва мақомоти маҳаллӣ низ ҳалли онро имрӯз ба пагоҳ мегузоранд. пизишкон дар навбати худ гуфтанд, агар чунин вазъият идома кунад, сокинони ин маҳал метавонанд ба бемории сил гирифтор шаванд. хабарнигори радиои озодӣ аз вазъи ин мардум огоҳ шуд ва дар бораи зиндагии онҳо наворе бардошт ки онро ҳамроҳ бо шумо дар барномаи хабарӣ тамошо хоҳем кард. аз ҳамлаи навбатии интиҳорӣ то тасмими бештар кардани сарбозони бритониёӣ дар афғонистон. таркиши навбатӣ дар афғонистон аксаран кӯдаконро ба ҳалокат расонд ки дар истгоҳи мошинҳо кор мекарданд. дар айни замон британия гуфтааст ки дар мубориза бо гурӯҳи даҳшатафкани даиш ба афғонистон кӯмак мерасонад ва ба ҳамин хотир шумораи сарбозонашро 2 баробар зиёд мекунад. дар барномаи хабарӣ бори дигар рӯҷӯъ мекунем ба сарнавишти зани ӯзбеке ки як ҳафта пеш сарнавишти ӯ ё ки қазияи ӯ сару садоеро дар ҷомеаи ӯзбекистон ва ҳатто берун аз ӯ ба по карда буд. гапсари зане меравад ки як муфаттиш ӯро дар рӯбарӯи камера маҷбур кард ки либосҳояшро аз тан ба дар кунад. баъди ин ҷомеаи ӯзбекистон ва ҳатто берун аз ӯзбекистон ба кӯмаки ин зан шитофтанд, ҳатто барои ӯ кӯмаки моддиро пешниҳод карданд. аммо ин зан мегӯяд ӯ ба ин кӯмакҳо эҳтиёҷ надорад, ҳарчанд зиндагии ӯ хеле фахирона аст, вале ягона талабаш ин аст ки муфаттиши боздоштшуда ҷазои сазовор бигирад. чуну чарои ин мавзӯъро ва барои чӣ ин занро муфаттишон дар дуздии навбатӣ гунаҳгор донистанд, шумо дар барномаи хабарӣ хоҳед фаҳмид. мақомоти интизомӣ баъди як занозании гурӯҳӣ ки 2 захмиро дар пай дошт дар шаҳри душанбе 20 нафарро дастгир карданд. гуфта мешавад онҳо аз 3 минтақаи шаҳри душанбе буданд. зимнан солҳои ахир исми чанд маҳалли пойтахт ба хотири чунин ҷанҷолҳо ба ислоҳ бадном шудааст. агар мехоҳед бидонед ки инҳо кадом маҳалҳо ҳастанд ва мардуме ки инҷо зиндагӣ мекунанд сабаби чунин ҷангҷӯ шудани ҷавонону наврасонро дар чӣ мебинанд, пас барномаи хабарии моро тамошо кунед. мо бо тафсил бароятон хоҳем гуфт ва ҳатман шумо мехоҳед фаҳмед ки ҳоло кадом минтақаҳо аз нигоҳи сокинон барои онҳо хатарнок маҳсуб мешаванд. ва агар мехоҳед бозам хабару гузоришҳои бештар аз инро бидонед, пас моро тавре гуфтам баъд аз 3 соат дигар дар пахши мустақим дар озодӣ видео ки канали махсуси мо дар ютуб аст пайгирӣ кунед. мо онҷо барои шумо барномаи хабариро пешниҳод хоҳем кард ва албатта дар озоди.org ки вебсайти радиои озодӣ аст, шумо ҳамзамон метавонед гузоришу хабарҳои тозаро низ пайдо кунед ва агар хостед метавонед ба шабакаҳои иҷтимоӣ биравед, ба фейсбук, твиттер, одноклассники ва инстаграм ва дар он ҷо шумо хабару гузоришҳои ҳамкорони моро аз манотиқи мухталифи тоҷикистон ва ҷаҳон пайдо кунед. ва бархе аз шумо суол мекунанд ки чӣ гуна метавонанд видеоҳои худро ба ихтиёри радиои озодӣ бигзоранд. ин хеле осон аст. шумо вақте ки ба сомонаи мо ozodi.org рафтед, дар он ҷо дар саҳифаи асосӣ бо тафсил рақами
вайбер, вотсап ва имои радиои озодӣ навишта шудааст ки ҳар се ин шабакаи иҷтимоӣ як рақам доранд ва шумо метавонед дар он ҷо ҳар навор ва акс ва ё хабаре ки доред бо мо дар миён бигзоред ва ҳамкорони мо ҳатман онро пайгирӣ хоҳанд кард ва агар воқеан ҳам ин хабар ва ё аксу навори шумо ҷолиб буд, онро бо дигарон низ мо ҳатман намоиш хоҳем дод. хулоса бо умеди ҳамкории бештар ва бо умеди муҳаббати бештари шумо бинандаи азиз, ман ҳамаи шуморо баъд аз 3 соат дигар дар пахши мустақим мунтазир мешавам.